салом дӯстони азиз, иншолло ки хубен. Ҳама каса хушомадем ба канали мо. Подписчикое ки нав обуна шуданд, шумоам хушомаден. Раҳмат ки канали мара интихоб карден ва подписатсия карден. Дӯстони азизи ман, ҳаматонро дӯст медорам. як бор дигар раҳмати алло ки мара тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед ва беҳтарин суханҳоро менависонед. дӯстони ман, дахтаро чӣ хеле ки дидестем, ҷада ман ба хидмат завтрак тайёр кардам. ҷа шавҳарам қадиёзаминҷон чӣ рафтагиянд, ҷои игрушко бозикунӣ рафтагиянд. Ман уборка кардам, о чанд соат бозӣ кардам. Баъд хидмда завтрак тайёр кардам, гем завтрак кардам, шмодакам тарак навор кардам. беҳтаринои ман дина навори телефон монда будам. дахтаро ҳамон телефона ҳама нависондак ки хай ман ина 6000 харидам, як кас навис ман 20000 харидам. Хай одамои баақл ё хучона ба хушругӣ нависондан, одамое ки бефикран, оно нависондан ки и телефон 5000 чи ба иқа дурӯғ мегӣ, давай бирис 5000 ту дурӯғ мегӯй. Бо як кас навистай ки иқадар ба қайсингилта телефони туфтаи безеб харидӣ. дахтаро камакак ами одамое ки бефикрен ку ақлакотона кор бифармонен, маҳмадонагитона партоену магазин брен бибинен ки ая модел чанд намудай, айнами я моделе ки ими наму ранги телефони мо ай 6000 сар мешид то 45000. оли ман иншолло ки магазини ДНС брам боам хали якта навор мекунам ки ҳамо одамое ки хучона доно мегиранд ҳамво бубинанд аями любой модел чанд намуд мешава, ҳам арзонш мешава, ҳам қиматш мешава. хай мо нормалиша гирифтем 10000 чизи бад нестай, арзони бад нестай. шояд дар назари ягон кас хеле арзона ки бад битова, но нормалия. мо қайсингилмда ҳар солак телефонаш рой мекунем. чӣ хел бун телефонаша намешкана, на вайрон мекуна. ай мо просто падарка роӣ кардан. ай дахтаро бароям қадар прежде чем як гапа гуфтам бо мегум ки фикр кунен, калотона кор фармонен, хитона донои бад нагирен. аммо ҳама ранги шумо мефаҳма, медона, не ки чӣ дар кора гапи дурӯғ. ма чӣ зулм омада ки гапи дурӯғ мегӯм, вале бо ман мерам шумода навор мекунам, нишон медиҳам. дахтаракои хушрӯи ман, хали нахтакона шавбави хунуктар мекунем, дар маразали мемонем, ҳар гоҳи хостем мегирем, овқот мекунем. хушрӯчои ман имрӯз шумода интернет магазини беҳтарина тавсия метиҳем ки нигоҳ кунед чӣ хел либосакҳои хушрӯ дора. ҳамаш модненькия, муҳим ки ба нархи даст расаи. дахтаро бениҳоят чизакош качествени хушрӯай, чизе ки дар сурат мебинен дахтаро ҳамаш в наличие. ҳамаи ҳамёра шумо бисёр ждат карда наместен, дарода доставкатон мекунанд, дахтаро роитон мекунанд. бениҳоят чизои модненки хушрӯ. марҳамат кунен, заказ кунен. иншолло ки апаҷон ба шуморо роӣ мекунад. беҳтарин инсонай. айноми канали ма гап занен, шумода скидка мекунанд. ва боз дахтаро касе ки 2 кирта харидорӣ мекунад, якта пиҷамаи гарени хушрӯ тӯҳфа роӣ мекунад апаҷон. барои ҳамин қадар на ҳар як интернет магазин хеле имкониятҳоро мемона. будроен, заказ кунен, анам хеле либосакҳои хушрӯра ба бар кунен. дӯстони азизи ман, ман группаи ватсапшона дар комментария закрепид мекунам. телеграм каналшон да будроем подписатсия кунен. группаи ватсапшон да будроем бо либосҳои хушрӯтару бисёртара шумо да уҷа дида метонен. азизони дилам, дер накунен, интернет магазина сохранид кунен, то ки гум накунен. беҳтаринои ман, барое ки апашкара нархош беҳад дастрасай. нархҳои хуб дора, либосакҳои хушрӯ дора, ҳамаш замонавияки хушрӯанд. двойка, тройка, ҳиҷобо, вечерни платьё, тамоми чиза доранд, сатр, ҳамаи чиза доранд. дахтаро шумо метавонед ки ҳама чизи маҳқули дилтона ай интернет магазини апаҷони ма дастрас кунед, харидорӣ кунед. ман боварӣ дорам ки пушаймон намешавед. дахтаро марҳамат кунед, заказ кунед. нигоҳ кунед чӣ хел чизакҳои хушрӯ дора. бисёри суратоша ман монда натонистам, барое ки бисёр ҷора мегирифт. бароям қадар бисёри суратоша шумо дар телеграм, дар группаи ватсапшон дида метонен. номерош дар болои экранай. сохранид кунен ва группаи ватсапшам дар комментария закрепид мекунам. хоҳиш мекунам дахтаро гум накунед сайти апашкара. будроем вақтона харидорӣ кунен. чӣ хеле ки гуфтам, хубиш дар чие ки 2 кирта мехарӣ,
якта пиҷамаи аҷоибот туҳфа меояд. айнон канали ман салом раснем. Беҳад хусанд мешам. Беҳтарин соус тайёр кардистам. Бо шумо дар навор кардам. имрӯз ма дар хона инами корора кардам. Чӣ хеле ки дидаистен шумо дар навор кардам. Дар саршавии видео духтаро я бетак тайёр кардам. Пиёз медозем духтаро. Чӣ хеле ки дидем болгарӣ, картошкара медӯшонем духтарои хушрӯи ма. Баъдан ҳамаша якҷоя мекунем. Ай болошон сир медозем, зелен. як абетаки хушрӯак мешавад духтаро. шумоам ҳатман тайёр кунен. ма чӣ хеле ки диден масъалаи телефона гап задам. уҷа дар рецептша гуфта натонистам. инам хеле тайёр мекунем беҳтаринои ма. шуморам ҳатман тайёр кунен. бениҳоят бамаззае. подписчикҳо савол метаҳанд ки чиз апа шумо тикток, инстаграм хеле чизо дошта бошен, реклама кунен. агар медоштам кайҳои реклама мекардам дӯстони азизи ма. неки мутаассифона на тикток, на инстаграм, на телеграм ягон ташамо надорем. бароям қадар беғарзи ютуб ҳеҷ надорем. хай да ҳамиҷа тамошо кардан момгирен. меган ки инстаграм осона чиай рости гап ма кор накардагиам, кор фармодагӣ нестам, наметонам. шавҳармам намемонанд рости гап. хучонам надоранд, марам намемонанд. мега ки безебай надро намедорам. хай ҳами ютубам мондагианд духтаро. ютуб кор мефармонам. шумо дам осона қина хай тамошо кунен. ҳаматона дӯст медорам. ҷада духтаро соусак мазир бондам, овша дохтам, намакша дохтам. баъдан гашничи укроби қоқ кардагӣ дохтам духтаро. анам хали ҷада соусаки ма омода шид. беҳтаринои ман бо шумо дар навор кардам. шуморам ҳатман тайёр кунен духтаро. ами чӣ авқотира ки тайёр мекунен духтаро намонен ки сахт буҷуша. як хел одам мега ки авқотое ки мо мекунем мега хали намеояд, хушрӯ намеям мега. духтаро ҳами шумо авқота сахт наҷӯшонен. ҳами аввал ки як сар ки ҷӯшид сразу кӯшиш кунен пастш кунен. авқот чӣ қадар паст буҷуша духтаро ҳамон қадар болаззати хушрӯ меояд духтаро. баъд ними картишкаи соуса тунук ки баъд реза накунен духтаро. тунук реза карден хали вичам хушрӯ намеояд. хали анам хали духтаро ма зелен надоштам ки дар болош майда кунам. хайнам хай авқотак ма бардоштам. ҳамроҳи шавҳарам, фарзандам ужин кардем духтаро. агар видеом маҳқул шида боша ҳатман подписатсия кунен, лайкотона бимонен. лайк бепулай духтаро. шумо да осонай, ма хирсанд мешам. ай лайк шумо ма сум кор намекунам. просто дигарода рекомендатсия мешава. видеора хушрӯ тамошо мекунам беҳтаринам. анам хали духтарако иҷада боша оши макаронӣ тайёр кардистам. идина бегаӣ буд. бо шумо дар навор кардам духтаро. анам хали гӯштака медозем. руған, пиёзи сирх қатъ кардам духтаро. пиёз гӯшт муносиб сирхак мекунем. баъдан нахид медозем, сабзӣ медозем, нахид, об, намак духтаро. баъде ки як сар ҷӯшид паст мекунем. баъд полни пухт макаронша медозем. овш қоқ мешава, ранги ош дамш медозем духтаро. як хело дигар хел мекунанд. болгарӣ, малгарӣ, помидор, томат медозанд. неки ман ранги ош мекунам духтаро. бисёре мегӯянд оши макаронӣ бисёр тайёр мекунӣ. ҳо духтаро, ман оши макарониро беҳад нағз мебинам. бигем ки аями авқото ма шакарова, оталара, оши макаронира, оши туппара бениҳоят нағз мебинам. чем ош, чем манту, анами авқотора нағз мебинам. хайнам хали дӯстони азизи ма, ҳаматона дӯст медорам. ҳамаи шумо да бозам раҳмат ки шумо ҳама вақт қатъи маен, мара тамошо мекунен. ҷада духтаро оши макарона ки ма тайёр шид, маро чам занг зад, гап задам. дигар макарона дамдозиша диша сиёмка накардам. хеле ҳусамиҷон да бе чӣ бардоштам, бе сабзӣ, бе нахид бардоштам. худам дай хеле бардоштам. хушм надод ки чизора бодрингора реза кунам дар яра лаганча. барое ки шавҳарам набуд, мо қатъи ёсамин тоқа ужин кардем. ҳамин бисёри вақте ки шавҳарам набоша фикр мекунам мезанакоам халиян қариб. шавҳарам набоша хали лаганча бозӣ намекунам. да ҳамаша даята мебардорам мехӯрам. агар ӯ боша ҳама чира лаганча даву ҳама чира уютненькӣ бигем ҳам хали мекунам.
ё ки бе курпачарам мешинам, ба курпачарам мешинам, фарқ надорад. Азан духтаков шума як касанстар ки махубакам кан есна махубакам бо гамтам ё не мама гам неметам ки чи мама касар нешава бо дайла боса духтаро каснефтаги ачи خليها كنتو مكنا ماما بابا زاي مكنا اوتين بابا زاي يا جوزا رختو من اوكا لما خودم وجدت خما ماخرم هم اتشي ولا وجلو مخدمه молодец. Бugу очотуна ғам натен. Очотуна ғам нетен, мамотуна ғам нетен. Тиши бгаен бад ухбакикнен хама чито маханат шо тиши бгаен нахаратуна бад ухбакикнен бад о агак гандагикнен не эдна махаратуна фамден духтара духтаро диден ҷа ҳамаи бозичои Ёсамина рехтаем. Ёсамин ман видео кадистам бачам. Инҷа қади дадаш Ёсамин қади бозӣ дорем. Аммо духтаракое мегӯянд ки Ёсамин спокойняй. Ёсамин спокойняй ғам намета. Будакои мо ғам мета мегӯянд. Духтаро камтарак да фарзандотон время видилят кунед. Время яъне ки чӣ хел қадшон бозӣ кунен, гапшона гӯш кунен, чӣ мегӯянд, чӣ намегӯянд. Баъзе модаро вообще аҳамият наметиҳанд дар фарзандора. Баъзе модаро аҳамият наметиҳанд, намегӯянд он кӯдак чӣ мехоҳад, чӣ мегӯяд. Фақат кор мегӯянд, пул мегӯянд. Чӣ мегӯянд? Мақсад дар фарзандотон время видилят кунен, ҳамвом шояд ки кӯдакҳои хубак мешаванд. Хай баъзан кӯдак худаш шухае. Яки Ёсамин худаш ором табиатай бо агар вақте ки қадши бозӣ кунем беҳад хирсанд мешавад. Ҳамаи кӯдакам хеле. Чӣ бо намехарем? Мемехай духтаро. духтарои хушрӯймай буд навори имрӯзаи мо. Иҷоза навора ба охир мерасонам. Барои ҳамон одамое ки мегӯянд ки маймун ранги маймунӣ мегӯянд ку мегӯям ки як бор худ ман нишон будам ягон сурат ма ягон видео амонам. Шумо чӣ мегӯед гапи мада? Ки розия ки розӣ нест дар комментария бинависонен. Баъд ман як фикр мекунам.